Ассалому алейкум дӯстони азизи ман. Иншоллоҳ ҳама каса сеҳату саломат ҳастед. Садқаи меҳру муҳаббатон, садқаи ғамхориётон, садқаи дӯстдориётон. Ростӣ то ин андозаша бовар надоштам, ки қадар мардум дар бари ман ғами маро мехӯранд. Чи дар дохили Тоҷикистон, чи берунаи Тоҷикистон, ҳама занг зада ай аҳволи ман пурсон шуданд. Раҳмат барои дуоҳои нектон, раҳмат барои суханҳои хубтон, раҳмат, ки намондед ман хидматро қайис кунам. ҳазор раҳмат. камтар саломатим хуб набуд, шукр ҳозир хела беҳтарам. табобат кардестам, беҳтар шудестам. натонистам сторис буром, чунки камтар вазъи саломатим хуб набуд. ҳазор раҳмат ҳаматонда барое ки дар барам ҳастед, ҳамчун як оила.